салом дӯстони азизи ман, ҳама каса созен хубен, ҳаматон хуш омадем ба канали мо. имрӯза навораи хонаи очаҷонам сар мешава. очамай тоҷикистон омадан, хостум шумода камтарак навор кунам. соғ саломат омадан, расидан духтаро. ягон гап хабар нестай, худтон паника накунен, мисол ҳарчи фикр накунен. очаҷони ман соғ саломат омадан духтаро. надаиҷа кулчаи ватан овардан, ай ватан кулча овардан, намхали ман шумода навор кардам. азизони дилам, ягон хавотир нашад. оча аэропорт соз будам, ҳама тинҷ буд, не ягон гап набуд. натарсен, ҳамаш дуруғай. хутона паникада надозем. дӯстони азизи ман, ҳаматона дӯст медорам. видеоро тамошо кунем, ман рӯзаро бикушам ки гиш намондам. духтарои хушрӯи ман, созен хубен ҳама каса. бозам хуш омадем ба канали ман. видеои имрӯзаро тамошо кунед. умед дорам ки да шумо маъқул мешава. азизони дилам, ҳаматонда раҳмат барои пурсидантон. ҳаматона марам ёд кардам духтаро. рӯзара 10 рӯза ки дигаш монда. иншолло ки рӯза тамом шава. боз ҳар рӯз шумода наворои нав ба нав мекунам духтаро. очаҷонамай тоҷикистон барои марай намхали сатрако овардан, намхали чизако овардан. ман шумода навор кардам духтаро. тамошо кунед. лайк бепулай духтаро. лайкото намонен. шумода осонай, ман хурсанд мешавам. мада приятняй духтаро. ин сатракора чихел ки медонем ма тоҷикистон рафтанием. агар ки барем да тоҷикистон мепӯшу миёра. ака модар чихелай фикри фарзанда мекуна. мақсад бирай сраз нахари гуфта чанд намуто овардай ки бикунӣ. ана михай духтарои хушрӯи ма иҷада бо шарфак овардай ба мара. ма свети сафеда нағз намедидам аввал. у солае ки ошиқи свети сафед шидам, бонам хали туфлияк овардай, попшияк овардай барои мара. хай модаро ҳамаш беҳтаринан. акашто модаро ҳастанд ба қадршон расидан дар кор духтаро. ида паплинака овардай ки будузон да хона бупӯш сабукакан. намихали духтаро даиҷа боша духтарои хушрӯи ма. аллакай дигар рӯзай ма ки грипп будам, очам омада буд, мегуфт ки авқот ба авқот накун, ифтор да хона биёен, ифтор кунен. даиҷа очам питса тайёр карда, котлету хали ҳар чиза пухтай бо ма шумода навор кардам хушрӯчои ма. ана михай азизони дилам, ҳаматон миннатдорам ки мара мепурсен. худоро шукр хеле соз шидам. очам медофт дар тоҷикистон бисёр истодан набудан. бовар кунед, фикр мекардам ки нав Россия омадам, нав ғарибиро эҳсос кардам да. беочам беҳад қинай ба худо, бе модар зиндагӣ кардан. модар як неъмати бебаҳоай духтаро. бовар кунед, хурсанди ҳастам ки очам омада. як қуввати дилам дар барам ҳастай. мақсад як касал мешавам, дарода медава меоя. я духтарам касал мешавам, медава меоя. хали хидмат тоқа ҳис намекардам да. бо апоамам рафта буданд, я хоҳарам, я худам тоқа. мақсад зиқ мешидам. аҳози боша худоро шукр, беандоза шукрона мекунам ки бо модарам дар бармай. хай апоам ки ҳарчанд дар тоҷикистон дам гирифтаистанд, но модарам дар бармай. хурсандам духтарои хушрӯи ман. худо кунад ки шумоам тез ба ватан бар бигарден назди модаротон, барое ки бемодар зиндагӣ кардан бениҳоят душворай. адаиҷа боша ман дар хонаи худам ҳамон вақте ки касал будам мирғда духобка карда будам, бо шумода навор кардам духтаро. подписчикои наве ки подписатсия мекунанд, бо подписатсия мекунанд, хай подписчико зиёд намешава. хай мегӯн ки чиай майли анде подписчико зиёд нашаванд. муҳим ки подписчикои доимӣ ма подписатсия намекунанд, қатъи маҳан. бо ҳамин чиз мара хурсанд мекуна. намехоҳам ки як моҳи муборака, як моҳакай мисол беҳуда бигзаронамуш. бароям қадар хушрӯчои ма подписатсия кунен, қатъи ма бошен то охира ва видеои хубу нав ба нави мара ждат кунен. азизони дилам, ҳаматон аз барои аллоҳ дӯст медорам. раҳмат ки мара мепурсен, мара тоқа намемонен ва ай канали ма подписатсия намекунен. ҳаматона дӯст медорам духтаро. адаиҷа боша ба гӯшти мирғ оши макаронӣ карда будам, бо шумода камтар навор кардам духтаро. адаиҷа боша пирашки як тайёр кардам барои ифтор. камтаракӣ бо видео кардам. хамири пирашки, рецепти пирашки дар канали ма ҳастай. будроен тамошо кунед духтарои хушрӯи ма.
подписчикҳо хоҳиш карда буданд ки агар модартон омадак соғ саломат гузаштаги аэропорт ягон гап хабар набоша мода бугӯ. бароям қадар ма видео кардам духтарои хушрӯйма. чам гуфтанд ки аэропорта хати мо ҳеҷ кара нагардонда, на мардака на занака, ҳама соз тинч хушрӯа гузаштем. барои ҳамин қадар духтаро ягон хавотир нашен, натарсен, биёен иншолло ки мегзарен хушрӯак. намехе духтаро иҷада баъд 3 дона пончик кардам барои Ёсамина, барое ки ӯ чӣ намехӯра, пирашки намехӯра. Пончикакоша пухтаму хӯрдан гирифт. баъд пирашкакои хмона пухтам, ифтор кардем духтаро. намехе иҷа пирашкиҳои ма тайёр шидан. ма хамири пирашкида тухм надохтам. баъд намехе ови холиқатӣ кардам. камтарак хрустяшияк омадан, неки ба маззаҳак омадан. намехе шумо метавонед ки ови холи қатӣ, ови ширгарма қатӣ, дрош қатӣ пирашкӣ кунед духтаро. навора тамошо кунед, лайкото намонед хушрӯчон. духтаро мо Ёсамина ай садик гирифтем. қатӣ дадаш як гала кор доштем, имрӯз чанд ҷо рафтем. баъд Ёсамина соати 4 қатӣ 3:30 қатӣ гирифтем. хона рафтестем. инаи площадкаи нави моро ҳуй кардиан духтаро. беҳад хушрӯакай. оли мо ягон бор Ёсамина бозикунӣ наовардаем. на ҳуйш кадан. намехе